Салом духтаро, иншаллоҳ ҳамакаса созен назен. Ина духтаро тарзи изор пуракни. Дар видеои ма ҳаста изор пуракни. Бо ҳози уҷа у видеом хиштагдор буд. Ҳози мо бе хиштаг мекунем пура. Хай ба ҳама маълума. Эки нарасид болоиш мемонем. Наку мо ҳози куҷоша мегирем. Шов сиденя. Шов сиденяи. Ҳами клиента мегирем. Шора ма ҳамон аввал пуракниша нишон медиҳем. Инҷа чӣ мекунем? Инҷа шов сиденяш меша си. Си мемонем. Ҳар кас ҳар хела. Мутаи чиш қати. Инҷа мемонем. Си як одами хароба кар. Байра хати рости нехе мекашем духтаро. Духтаро ма мехоҳам ки дар видеои ма ҳар намуд духт бошад. Мебинем ки просмотр камай, лайк камай. Барои ҳамин дига намефонам видео кардан. Барои ҳамин шумо дастгирӣ кунед, лайка бимонед, просмотро бисёр шавад. Баъд мисол мефорада ки ҳар хелам ҳар намуд видео кунем. Ҳози мо иҷара ки чен кардем, ина иҷаи почаи ҳамонтон доштаи руш ба таи дар 34 мешавад. Ина иҷа ҷои ҳамон шов сиденяша. Ба ина ихе почаро аввал чен мекунем. Я духтаро сари почаро чен мекунем. Почаро чен мекунем. Чанд қай аммо одам худаш бихоҳад. Нози мо ира обши ба таи даст 19 сантиметр. ина мехе мекунем духтаро. Ҳеҷ вақт рост намекашем. Рост ки карди поча мекаша. Ина мехе мемоне, намехе сантиметр мемоне ну. Намехе мекаше. Агар ухе ки карди рости бад почото ба кашида меистада бад амҷа безе мея. Мисол насиб иншаллоҳ духти шалварам нишон медиҳем. Кушода почо изори кушода кайку. Ина духтаро немехе мебурояд. Дидед? Ва иҷаша базо поёнтар кунем. Ва ин иҷа ки мо кардем, ҷои шов сиденяро, немехе мо чӣ мекунем? Кропли мекунемш барои пурада соз биёяд. Ина духтаро ака немехе мебуремша. Ина духтаро буридемша. Ина шов сиденяш. Ина. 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 Розина буридемш. Ака барои чӣ мисол ранги бурукай мегем, ин инҷаш ранги бурук меояд. Шов сидения бурукай бо қафош. Ин инҷаш ранги меояд. Агар бо мехоҳем мисол пеша аз пушт фарқ кунад, иқа иҷаи камтар мезанем чен центрш, бо камтар агар пеш мегирем. Не ки мо ки изорои хмура ихе намекунем, барои ҳамин ира ман намебурам. Немехе ҳози ман духтаншам видео мекунем дар шумо. Духтаро аввал мо ай куҷош сар мекунем. Ай шов сиденяш сар мекунем. Аввал духти мо ай шов сиденяш. Мисол духтаро мақулай кунад ки ма гап занам ё музика монам, дар комментария нависем. Мисол мада интереснами. Ина духтаро аввал ай шов сиденяш. Немехе духтар мерем. Диққатор будузе ки мисол бо чӣ нашавад, бақ мустаҳкам шавад. Мисол диққатор мерем. Дарзи мустаҳкам духтаро. Ина духтаро. Духтаро шов сиденяшо духтем. Баъд сари поча қат мекунем. Ҳатман нигиноша тоза кунед. Нигиноша тоза кунед ки мисол сӯзан мешкана, найҷа мокхона мешкана, эҳтиёт кунед. Баъд сари поча қат мекунему. Бо далше медизем. Немехе қат мекунем. Сари поча мисол. Аввал як қадима борика бояд пантар. Немехе мерем духтар. ина духтаро диде сари поча қат кардем. Ана ки духтаро сари поча ки духтем, ака не бароша медузем. Ин бароша духта мерем. Пасро монда. Закрепляй фаромӯш накунед. боло ки рафтем камтар болотар мерем ки танг нашавад бари по. камтар промадан мекунем камар. Баъд и дарза ятша и тараф, ятша у тараф хол мекунем. Шов сиденяро дар ҷои дарча. Ва мекунем. Индигам закрепка мекунем.